Assalomu alaykum do'stoni aziz. Tarz muayyan kardani grejai miyonro man ba shuma nishon mediham. Shuma daroz mekashib zonaҳоро қат накарда аввал пои ростро мебардоред. Баъд пои чапро мебардоред. Агар дар шумо грежа бошад, дар баъзе ҳолатҳо грежаи калон душвор бошад, вақте ки шумо то ана ҳамин ҷой пойро бардоред, дар соҳаи миён дард пайдо мешавад. ё ин ки дар баъзе ҳолатҳо бошад, вақте ки шумо ин пойро мебардоред, дард бошад ҳам дар соҳаи миён аз тарафи рост ва ҳам аз тарафи чап пайдо мешавад. барои фаҳмидани касалии худатон, барои табобати муаммои проблемаҳои худатон ба клиникаи зубайҳо муроҷиат кунед. манзили мо шаҳри Равшан, қафои суди шаҳр мебошад. раҳмат.